Воспитать не только сиёсатмадори рус Александр Дугин ки ба ҳайси файласуфи баҳсбарангез, идеологи ҷаҳонии рус ва устоди рӯҳонии Путин шинохта шудааст, дар телеграм-канали худ навишт ки муҳоҷирони тоҷик бояд забони русиро биомӯзанд ва дини православиро қабул намоянд. ҳама забони русиро биомӯзанд, осори Блок ва Клюевро аз ёд бидонанд, дини православиро қабул карда фарзандонашонро таъмид диҳанд, рӯзаи православӣ бигиранд ва дар ҳайати артиш бо ҷасорат аз Русия дифоъ кунанд, ҳамон гуна ки бояд мардуми бузурги ҳинду аврупоӣ рафтор бикунанд, менависад ӯ. Сейчас правоохранительная система в России не заточена на охрану прав, она заточена на обслуживание интересов тоталитарного режима. ба ақидаи ӯ баъди бозгашт аз ҷабҳа тоҷикон бояд дар Русия ҳамон гуна зиндагиву кор кунанд ки шаҳрвандону афроди бо эҳтиром бояд рафтор мекунанд. Агар ин хел нахоҳанд, дигар гуна буда наметавонад, таҳдид кард Дугин. То есть они думали, что ненавидеть мигрантов – это всеобщая норма. нашрия дар шабакаи телеграми Дугин баъд аз он пайдо шуд ки вазорати меҳнат ва муҳоҷирати Тоҷикистон дар нишасти матбуотиаш гуфт ки мақомоти ин ниҳод ба 5 шаҳри калони Русия – Москва, Санкт-Петербург, Екатеринбург, Новосибирск ва Уфа гурӯҳҳои кориро барои санҷидани шароити зиндагии муҳоҷирони меҳнатӣ сафарбар мекунад. изҳороти мазкур дар ҳоле дода шудааст ки мавҷи ахир ва тақрибан бетанаффуси фишору таъқиб ва боздошту вайрон кардани ҳуқуқи муҳоҷирони Тоҷикистон дар Русия аз моҳи май ба ин сӯ идома дорад. рейдҳо дар ҷойҳое ки муҳоҷирон ҷойгир шуданд, суроғаҳои истиқоматӣ, масҷидҳо, қаҳвахонаҳо ва ошхонаҳо, ҷойҳои корӣ, истгоҳҳои метро ва ғайра гузаронида шуданд. Руками трогать не надо оружие. Он молится, не перебьешь. Еще раз троньте оружие, вы примените. ёдрас мекунем ки анъанаи ба таври иҷборӣ насронигардонии мардуми мусулмон дар таърихи Русия решаҳои амиқ дорад. дар асри 16 баъди мустамлика шудани Поволжье ва Урал, ҳукумати подшоҳии рус сиёсати иҷборан насроникунонии мусулмонони маҳаллиро пеш гирифт, вале ин кор натиҷае надод.